ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ кардам ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дам чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат сурат маълумотро дар WhatsApp имо экранбада роӣ кунем. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Бухтар, аз территорияи Ҳамадонӣ, аз территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Фархор ва дигар тарафҳо аст бо нархҳои арзон. Инчунин замин ва дигар хона чизоам аз ёвон аст. Квартира аз шаҳри Бухтар ва Душанбе бо нархҳои арзонам ҳастае. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле хонаҳо дар окол аст. мо дар видео оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. курси имрӯза 145 сомону 50 дирам навор асар мекунем. марҳамат рафт. ман корманди Фаберлик мебошам. маро модарам тавсия дод ки ба ин ширкат аъзо шавам. борҳоро бо нархи арзон тариқи WhatsApp ба ман пешниҳод карданд. номгӯи чандин тояшро интихоб кардам. муддати 3 рӯз пас борҳоро то наздикии хонаамон оварданд. дар аввал ба хонавода, баъдан ба ҳамсабақонам борҳоро нишон додам. онҳо ҳавасманд шуда бо маслиҳати ман аъзои Фаберлик шуданд. мо духтарони ба пул ниёз дошта акнун аз падару модар пул намепурсем. ба маоши худ ва даромади иловагии хеш ба дарс рафта меоем. либосҳои танам низ дар як муддати кӯтоҳ дигаргун шуданд. акнун пули ман зиёдтар шуда истодааст. агар шумо ҳам мисли ман даромади нағз ба даст овардан хоҳед, бо маслиҳати банда орзуҳои хешро амалӣ карда метавонед. марҳамат, шанс аст, корҳоро сар кунед. худатон раҳмат мегӯед. рақамҳо дар мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. якам хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст ки срочное қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар совхози Вашп, ҷамоати Ваҳдат, кӯчаи Лаби Дарё, пеши масҷид ҷумъахонӣ ва мактаб мағоза дар пешаш. шаҳри Бухтар, совхози Вашп, ҷамоати Ваҳдат, кӯчаи Лаби Дарё, пеши масҷид ҷумъахонӣ ва мактаб дигар чиё дар пешаш. ҷош ҷои беҳтаринае. 20 сотиқ замин маҳсулот аст ки 3 дар хона кардагие ки ҳастае мобайн калидор ва подвали 3/5 хобхонаҳо шкатур кардагия ва евромонтажи сифати аъло кардагия. об ва свет проблема нест ва инчунин дарахтони мевадиҳанда дорад. гирди ванаи хона полни худ маҳкам, лаби обда ва дигар чизо дар наздикииш. хона мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 220 000 сомонӣ ки боз муомилат дорад ва ҳуҷҷатошам 100%. якташ рақамҳои вавилои Тоҷикистон ахираш 78 кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои 97 WhatsApp-ам дорад. ҳар ду рақамҳошон 24 соат кор мекунад. дӯстон азиз, нашуд нархш мега омада бинед, мақсад ки бо муомила дорад. ҷош мега ҷои нағз, мақсад масҷид, мактаб, ҳама чизои лозимӣ дар наздикиш. ҳамин хонаро фақат ҳамин дар ранг буру, ҳамин дар тиреза мондагия, дигар ҳамаш кадагия. мақсад ки хона қариб ки 85% тайёр аст. зиёдтиш катӣ. خب این همین رقمو در زنگ زنید چی سوالی داره ای صاحبش گیریم ما نشد سموش میگم باز معامله میکنیم سرچنه مرامت تماس گیریم. میگذاریم بعد دیم خانه فروشی. خانه فروشی نازی حوالگی است دوستان که سرچنه قرار دارد در ناحیه همدانی در مسکوسکی پشت MCS دا. ناحیه همدانی یعنی که مسکوسکی پشت MCS خانه زمینی. 6 سوتیق زمین مساحت دارد که 4 در خانه کردگی است که موبایل کلیدور ҳоҷатхона, ошхона, баня, об, света аст. гирди хона маҳкам. хона мегӯяд срочно мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 160 000 сомонӣ аст ки боз муомила дорад. 160 кадоме ки мехарам мега омада бинам муомила дорад. якташ рақамҳои вавилон ахираш 60 рақамҳои дасти Тоҷикистон ва дуюмаш рақамҳои расаки нашда WhatsApp-ам дорад. кадомеда ки аз территорияи Ҳамадонӣ мақсад ки московский хона ки лозим бошад на хонаи арзон 160 бо ҳамирам савдо мешавад. марҳамат дигар маълумотои пурраша ва аз худашро метавонед гиред. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур. хоб тарафи сеюм база дар гуфтагӣ аст кӯчаи Калома болои пеши лестница обша вахи маълумото нависиян қай тарафи Шоҳмансур дӯстон азиз. 3 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. байн калидор, гирдаш маҳкам, ремонтош нав ва инчунин якчанд намуд дарахтони мевадиҳанда дорад. خب نرخ خونه را میگه 300 تا میگیم با معامله میکنیم میگه و رقمش راست مگافون کدام یک لازم است
маромад занг занед ва пурра маълумотша аз худашон гирехона беҳтаре имон кардаги ҳамаш тайёр. хай заминиш майдан боша, хай температура душанбе сай нарша мега 300 тай муомила доштай. маромад занг занед. ва дӯстони азиз, шумо дар магар амхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имое ки дар аввали видео буд дар аввали рӯй кунен, мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бор равон кунанд, як компания грузоперевозки хуберо ба шумо тавсия метавонем ки компанияка Ёқуб яка таҷрибаи 10 солаи кори дорад ки борои шуморо бо гарантия, бо сифати аъло бурда соқ саломат ба территорияи Тоҷикистон мерасонанд. борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро, МКАД ки ҷое ки набошад амин худашон омада мегиранд. мошини калонам дорад, мошини майдаам дорад ки мошини майда кати рафта бортона аз аму хона мегирад то пеши Камаза мебиёранд. хоб бора ба территорияи мақсад ки шаҳри Бухтар, Калхозобод, Данғара, Кулов, Ваҳдат, Ҳисор, яъне 25 та ноҳияҳои Хатлон оварда мерасонанд ва инчунин территорияи Душанбе, Ваҳдат, Ёвон, Ҳисор, Регар ва дигар тарафҳо оварда мерасонанд. территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаҳош ва 25 та ноҳияҳои ба территорияи Хатлон. Якуним компания аст ки ба Хатлона ба ҳамаи ноҳияҳош бурда мерасонад. дигар Камазо территорияи Кулоб, Данғара и тарафҳо намера аниқ гарантчикати. ин ака Ёқуб дар муроҷиат ки бори шуморо лӯбои ҷо бурда мерасонанд. се та рақам астаи WhatsApp имо дорад. аз номи канали мо гап занем, ба шумо скидка арзон мекунанд, ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Фирдавсӣ рӯпарӯи мағозаи 7 ахтар. духонага квартира аст ки дар 11 ошина қарор дорад. 44 квадрати метр бо обсвей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад. дӯстони азиз, квартира мега якхонага, духонага мега кардагим, яъне ки кушода мега бо сифати аъло. доми 14 ошона аст дар 11-аш қарор дорад. мақсад ки лифт дора кор мекунад, ремонтош замонави аст. хона яъне ҳамин квартира бо тамоми чизи чорааш фурӯхта мешавад. нархи квартира мега 310 000 сомонӣ аст бо муомила дорад. хай касида ки мақсад маъқул аст, касида ки мақсад дар кор аст, рақамош аст мегафон метавонед занг занен, қачон суҳбат кунем, маълумотои пурраша гирем ва савдо кунем. квартира мега тавра бо чизи чорааш медорем, фақат зиндагӣ мекунем. ина рақамошон рамад занг занен ва маълумотша гирен. фақат хоҳиш ки ба хотири меҳнатои мо лайк занен фаромӯш накунен ва агар имконият бошад ҳамин силкаи навори моро дар имо, WhatsApp ё ки TikTok дигар сайтҳо силкаша падилсаш кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон ки срочна қарор дорад дар шаҳри Кулоб дар қитъаи шашум гуфтага аст наздики мактаби навда. 5 сотиқ замин масод аст ки 3 дар хона кардаги аст ки хона хобшкатор монтаж кардаги аст. 3 дар хона якта калидор аст. берун мақсад ки берунш мек камтар шкатуруш кардаги аст, дурунош обшим нопурра аст ва инчунин мақсад ки свет ёша фақат яъне ки установка мекунем, мегзаронем тамом. хай обшим ами дурунош ранг бор дуруш мондаги аст тамом, дигар ҷош берунош кардаги аст, дар трезос часпондагия. нархи хонаро мега 110 000 сомонӣ аст бо арзон мекунем ва рақамошон мегафон. гирди хона полни худ маҳкам, даврӯзаи нав часпондагӣ. шаҳри Кулоб, қитъаи шашум, наздики мактаби нав. хай нархша мега бо омада бидо мега арзон мекунем. хай дигар маълумотои пурра аз худашон ва обшам гузарондагӣ нест. обша аз дигар мақсад ки ай ҳамсоё дорам метавонед обша шумо гузаронед. хай бо як бор занг занед аз худашон маълумотша гирем. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст ки срочнаи ай шаҳри Бухтар. квартира қарор дорад дар Зубной, яъне ки пеши СНГ. духонага квартира дар 10 ошина қарор дорад. 49 квадрати метр. бо обсвей таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни дорад ва инчунин лифтшам аст. мегӯяд лифтам кор мекунад бе ягон проблема. техпаспорт ҳамаш ҳаст. нархи квартира мега 248 000 сомонӣ аст. дӯстони азиз, илтимос мега беҳуда занг назанед, фақат харидори аниқ. хай мумкин агар харидори аниқ боша, мумкин ки ягон сум муомила кунад. боз адресша мегӯям шаҳри Бухтар, СНГ, Зубной да обшем назди донишгоҳ да. евроремонт, люкс ремонт дорад. хоб нархша хай гуфтам 248 та савдо дад ва рақамошон аст ва видео кадом метавонед ки мехарем, маромад занг занед, маълумотша гиред.
навора то охираш тамошо кунед. Аз куҷое ки ба шумо хона лозим аст нависе пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар дараи Аловак гуфтагӣ аст соҳибаш. ноҳияи Файзобод, дараи Аловак. 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду дар хона кардагӣ аст ки пеши хона навес. хона мегӯяд ду дар хона временка аст ки мақсад ки сохтмонш нопур аст, рангу бору мақсад камтар корбурош мондагӣ аст. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100% мегӯяд тайёр, яъне ки ҳуҷҷат дорад. нархша мегӯяд 90 000 сомон аст бадуни азиз, бо муомила дорад. касе ки мақсад ки ай Файзобод ахи хона ки лозим аст, нархш арзон 90 тай бу ҳамирам арзон мекардиян. 7 сотиқ замин ҳуҷҷат доштае. хоб ин ҳамин рақамҳои тисели соҳибшуна. касе ки мақсад лозим аст, занг занед, маълумотҳои пурраша гиред. аз куҷое ки мақсад квартира, хона ки замин лозим аст, нависед. агар ки мо ёфтем дар видео оянда, видео карда ба шумо пешкаш мекунем. мегзарем ба ҳаштум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар деҳаи Гулистон гуфтагӣ аст соҳибшон қадди роҳда. ноҳияи Хуросон, деҳаи Гулистон, об ҳаст мегӯяд қадди роҳ. 8 сотиқ замин масоҳат аст бадрон ки временка, нане ки як гӯем проекти фундаментош будай. хоб об сфед чанд мегӯяд, мақсад ки об дора, хай обши замини холӣ будай, мақсад ки лаби роҳда. нархаш мегӯяд 48 000 сомонӣ. ака дигар маълумотоша гуфтагӣ нест, кадоме ки аз Хуросон ки замин ки лозим бошад, занг занед, ин рақамҳошон тисел аст, метавонед маълумотҳои пурраша аз худашо гиред. 8 сотиқ замин, нархаш 48, рақамҳошон аст, кадоме ки дар кор аст, метавонед тамос гиред. мегзарем ба наҳам хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ аст ки аз шаҳри Душанбеи пойтахт. хона қарор дорад дар райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбута, поёни Корвонда. 3 сотиқ замин масоҳат аст ки 4 дар хона кардагии тайёр, ҳоҷатхона, ошхона, бания, овсел, гидаш маҳкам, ремонтошам замонавӣ. нархи хона мегӯяд 300 000 сомонӣ аст, бу арзон мекунем ва рақамҳошон дар поёни видео аст. шаҳри Душанбе, маҳаллаи Фирдавсӣ, хоб Гулбута, поёни Корвонда. нарх 300 та муомила доштаем. рақамҳошон срочно мегӯяд алиш не тоқа суми холӣ. кадоме ки мақсад лозимае, чӣ маълумоте ки хоҳед агар фаҳмида, набу занг занед, аз худашон гирен, хона мегӯяд бо арзон мешавад. мегзарем ба даҳам хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, дар ноҳияи Кушониён, яъне ки автовокзал, яъне ки шаҳри Қурғонтепа да. обши тарафи Стаханов да ҳамин хона, мақсад ки ай ҳамин терминал аз ҳамин районтараш ай тарафи 3 километр поён, тарафи Стаханов да. 5 сотиқ замин аст ки обшин 5 дар хона дорад ки қатъи барак временкош кати обшин 5 дар хона, ҳоҷатхона, ошхона, бания аст. хай дигар маълумоти пурраша мегиред. хона обшин барои зиндагӣ ба фикр тайёр аст. нархаш 230 000 сомонӣ аст, мегӯяд соҳибаш, бо арзон мешавад. хоб ин ҳамин рақамҳои 918 рақамҳои соҳибшуна. кадоме ки аз ноҳияи Кушониён тарафи Стаханов ҳамин хеле хона ки лозим бошад, занг занед, маълумотҳои пурраша гиред. ва дӯстони азиз, фақат ба хотири меҳнатҳо лайкиро фаромӯш накунед ва навори моро то охираш тамошо кунед. видеои моро дар сайтҳои дигартон падилсаш кунед. мегзарем ба 11 замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, дар тарафҳои Ситораи Сурх гуфтагӣ аст соҳибаш. ноҳияи Ёвон, Ситораи Сурх, ҳамин хел маълумотҳо нависта, тарафи Савхоз мешавад, қишлоқи Пасёлка. 5 сотиқ замин аст бадрон ки 2-3 дар хона фундамент рехтагӣ аст ва гирчам фундаментош рехтагӣ аст. хай маълумотҳои пурраша мегирем, фақат ки фундаментош тайёр аст, хонаш нобардошта. нархша мегӯяд 45 000 сомонӣ аст, бо муомила дошта ва рақамҳошон аст тисел. кадоме ки замин аз територияи Ёвон ки лозим аст, марамат занг занед. Савхози 4 тарафҳои Пасёлка. хай маълумотҳои пурра аз рақамҳои поёнбуда. хоб ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони мо.